Ассалому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳама нафаро ки видеоро тамошо дорен, ҳаматонда ҳурмат, раҳмат барои дастгирӣ, барои комментария, барои бовар карда билет гирифтаантон ҳаматонда ҳурмат. Чӣ ки дар аввали видео диден 12 аэропорти Россияро маҳкам кардагианд, худтонам дар баъзе новостиё диден ва мақсади мо камтарак маълумот додан ва одамое ки билет доранд ай ҳамин шаҳрҳо чӣ мешава. Мақсад ҳозир як бор мехонам ки кадом шаҳрҳо аэропортша маҳкам кардагиай. Аэропорти Симферополь, Воронеж, Ростов-на-Дону, Краснодар, Курск, Белгород, Анапа, Геленджик, Элита, Брянск, Ставрополь. ҳамин аэропортҳо маҳкам шидагиай. Ай вазъияти мақсад гапу чап байни Украина ва Россия хай бисёриётон тамошо кардаген. Одамое ки мисол ай Москва пересадка хати ҳамин шаҳрҳо будагиай, рейсотон атмени чидагиай, ё ки ай ҳамун шаҳрҳо ба Тоҷикистон, Узбекистон ё ки обратно будагиай, ҳамаш атмени чидагиай. Бигем ки ман худам ай Воронеж душанбе 27 да пассажир доштум. Компания автоматически да 3 число оформид карда билетошона ва баъзеош рейсоша атмени шидагиай, пулшона возврат кардан. ва кадомед ки мисол хабардор нестем, хостем ки ҳамира хабардор кунем ва медроем аэропорт бародарое ки билет доранд мепурсем, камтарак маълумот мегирем барои шумо. Як бор дига ҳаматонда ҳурмат барои ҳамаш боше. Ассалому алайкум акаҷон. Ва алайкум ассалом. Хуби тенҷа ака? Беша шукри Худо акаҷон. Худо парвоз дорӣ? Иншаллоҳ энамҷугу ба шаҳри Кулоб. Кулоб парвоз дорӣ? Билет чанд сум хариди ака? Билет ака ин ҳамин рӯз 8000 гирифтем. ҳамин рӯз худаш барои ҳамин рӯз? Урал компания? Урал компания ака. Тест наспурден? Не тест песи ҳичи напурсидан мона. Ягон чи напурсидан ака. Аэропорти Жуковский омади проверка документ чиқа буд ака? Холи ягон кас ака проверка монам накарда, ягон чи напурсидан мона шукри Худо. Ягон проверка, ягон чи не. Баъд худатам савол пурсиди, бо гуфтум дар ҳамин савол чанд бора гуфтагиам ки мисол одамое ки через Беларусия омадагиам метавонанд ки прямой браванд, мисол бе ташвиш спокойно метавонанд рафта. Шумо ба ҳамон паспорти худтон билет гирифтед ки возвращение қадим? Не, паспорти худмон қадим билет гирифтем. Ташвиш бо иҷода паспорти худмонам лицо санҷидан яҷа кадшон гап задем, ака гап заде ягон чи намекарда, барое ки ҳар ду чи нами таможни союзи аввалинай ҳамин гап занда кора натарсем бачаҳои тоҷик. ташвиш метавонанд ки браванд. ҳака бачаҳои ёш омадагиан кам метарсанд. Чанд одаме ки дигае ки рафтаниай вайёра чӣ мегӣ? Вайёра мегӯм биёр ва ин табуравам бизгарам буравам. Иншаллоҳ дилшон пур шава. Худо нигаҳшон куна. Фақат ки ҷое дабошен ҳамин дастгирии тоҷикоро бикунем бачаҳо. мардуми муҳоҷир, мардуми тоҷик, мардуми ғарибда чӣ мегӯяд ака? хай мардуми муҳоҷир ҳамаш бо ҳамин баақлано ки ягонаш беақл несте ки вақте ки ай 5000 километр миёй сар хам кара кор канда корай мега ки $500 кор кунӣ бурай, агар ту дар Тоҷикистон то як семияра туамура тамошинаша мехӯрӣ. Худованд агар баракат шабта як каса ячи нагӯяд, иншаллоҳ бо соқ саломат бо мегардем миёям инҷа. хак видеои худмон тамошо мекарди ака? видеои шуморо ма тамошо мекардам. хак бо иншаллоҳ бо дастгирии аввалаш аллоҳ худшай хай бо ин ҳамин бо шуморо занг задем, пурсидем, ишам бо хубай. ҳамиячиам мефаҳмем, фикр мекунем ки беҳтарин аст сад фоизай. хай шумо дар раҳи истафед ягон чи дига гуфтани несте ака? хай худованд ҳамаро дар паноҳи худо месупорем. иншаллоҳ тинҷиам онҷа шуморам баракату ака. зинда боша акаҷон, боше ака, гап нест. майлш. Ассалому алайкум вародар. Салому алайкум. Аэропорти Жуковский дар акаҷон билет дорӣ? Билет дорум. ҳамин шав насиби худо хоҳад соати 11 шав полёта Кулоб мепарем. Жуковский Кулоб. Тест курди ака? Не. Тест наспурди. Билета чанд сум харди ака? Билета ҳамин рӯз абеда харидам 5300 рубл харидам. хурча барои ҳамин рӯз 5300 якҷо ака? аэропорти Внуково билета гирифтем. иҷо омадем, иҷо насиби худо хоҳад варианти арзон. як ҷойга занг задем, як авиакасса эгара 9500 рубл гуфтан билета ва мо прамои аэропорти ҳамин Внуково рафтем. қатъия бародар дига ҳамуҷа 5300 рубли билет гирифтем. мисол исти ки одам кам рафтеста, мисол пеш чиқа буд вақте ки наздик мешид, қимат мешид, ҳозир одам ки кам рафтеста, наоборот ҳамон рӯз худаш да арзон шидеста. мисол ҳамон рӯз бигиранд
او خوبتره و اومدی проверка документ چه буде که نه проверка документ نکردن این اوزی اومدیم همینجا گشته سمی اسواشید اومده یگون پرابلم یگون چیز نشده 100% همه هم یه چیز ما حیران که او авиакас адамо هم زنگ زدیم مثال یک نمره تاجیک بوده یا بچه بلیط ما را 9500 روبل همیشه گفتن همین تاجیک خمون بود نه سریاس نگاه پرده انا هوزی اینا اینجا اومیم بلیط 5300 گرفتیم اینا قریب 4000 سوم 4000 روبل روسی ما ارزان گرفتیم بله بهتره چند قش رسیده یکم 2 ماه شد اومدم خیلی میلیون زدی اخی خیلی خداش گرک میریم که دافول گاب مردم مهاجر مردم تاجیک مردمی که تماشا موندورا چی میگی شما من مردم مهاجر مردم تاجیک دم گفتنی مکه یکمش که مختنم شناختم مثال ناو شناختم نه که بردک زور بوده من میگم من مهاجرون که هم یک دستی از دبورن خطا که دستگیری کنم برای که اوجه چند کس دیدم که اوجه دستگیری کسی دامی درون یوردم بتن لایک مونن و خدمت کنند خب اومدنی اخی نصیب خدا خواهد دم خواست ما دم بیام باشه اکا جان روی صفحه چی مودا ما گام نسکا لایک مونن هم یک باشه